салом алейкум ҳамдиёрони азиз, аъзоини гурӯҳи ангур ва боғ. имрӯз 9 сентябри соли 2023 мебошад ва як майдача навор оиди ангури кишмиши беҳамто яъне аватар ва мо имрӯз аз ҳамин қадар ангур мо мавиз мекунем. имрӯз боғ рафтаги будам, ман боғи худам аз ҳар ниҳоли ангур кам ёфтему мана оварда шуста болои ҳамин лаъли монда барои хушк кардан омода кардем ва ман ба шумо нишон медиҳам ки ин чӣ хел кишмиш амрикоӣ чӣ хел мебошад. ин номи русиш аватар, номи тоҷикиаш беҳамто кишмиш, номи модариаш мондропс яъне қатраи моҳ гуфтанд, капля луны. ангури лицензиони аст, лицензиони ангур аст ва инро ихтироъ кардан дар амрико дар институт. ин ангур ба монанди ангури чиликаку ҳусайниёи мо ширини гулусоз нест. ин ангур ширин аст, манан дар охир пухта мерасад ширин мешаваду ширини гулусуз не, ширини ки ба роҳат мехӯред, қарс мекунад. русиш хати гӯям агар приятно его кушать. ман буридам, мана бинед озин қутии гугурд 5 сантиметр аст. ман якташа мегирам, мемонам қариби чини қутии гугурд аст. мана ин 4.5 сантиметр аст. ин мана ҷа истодад, мана қабида дид. ин кишмиш 6 сантиметр ам мешавад, мегузарад аз қутии гугурд. ва ман ана ҳозир бо бурида мондагӣ будам, боз дар пеши шумо бо мебурам. мебинем ки ҳамин дона дорад ё не. мана бинед, дона надорад ин ангур. ва ин ангурро мо мавиз мекунам. ҳозирам хе шуста дар назди тиреза мемонам то хушк шавад. маротибаҳои пештар ман мавизро дигар хел мекардам, дар обро ҷӯшонида, дар об 1 қошуқ 2 қошуқ ишқор яъне содаи ҳамин ошхонагӣ истеъмолӣ рехта дар он ҷо хушаи ангурро зада 10 сония қабида мегирифтам, чунки ишқор як хосият дорад ки ҳамин ангурро баданашро микротрешина яъне ки мекафонад, майда ба чашм номаълум мекафонаду тез хушк мешавад мавизи мо. лекин имрӯз ман ин корро намекунам, чунки мавизи мо кам аст. ҳамчунон хел озодона дар назди тиреза мемонем то ин ангури мо хушк шуда мавиз шаваду ман ба шумо нишон диҳам. ҳамдиёрони азиз, қайд кардани ҳастам ки аз ин ангур мо ниҳолашро дорем барои фурӯш. тахминан 1000 дона буд, 500 донашро аллакай як лух харидан барои боғ обод кардан, 500 донаш мондааст ки вайро ҳам ба наздики ҳамашро мегиранд. ба кадоме даркор аст муроҷиат кунад ва дар моҳи декабр аз аввалаш канда аз замин гирифта бурда дар хонаашон мешонанд. ин ангур бисёр ангури бозоргузар аст, дар ҷаҳон рақами 1 аст, транспортабелни аст, яъне ки нигоҳдорӣ мешавад, тез намепусад, дар роҳ нағз меравад. мана чиликакои мо сахт нигоҳ дошта намешавад, 2 рӯзда мепусанд. ин намепусад. ин бозоргузар аст, хушрӯй аст, кишмиш аст. бо чӣ гӯям дар бораи ин? хулоси гап, дар ҷаҳон рақами 1 ҳастанд ин ангур. дар бозори ҷаҳонӣ ман ба гапи шумо розӣ ҳастам. ангурҳои мо бомаззатарӣ ҳастанд, ангурҳои мо ширинтар ҳастанд, аз ҳама беҳтар ҳастанд. лекин ин ангури бозоргузар. ангурони моро то европа бурда намешавад, чунки тез мепусанд. инро мебаред. ана ҳам хел ҳамдиёрони азиз, ангури қарс мекардагӣ аст. ба тоҷикӣ қарапостӣ мегӯянд, қарс мекунад таги дандонатон ва ширин аст. ширини гулугир не, ширини роҳат. ана ҳамдиёрони азиз, ба касе аз ҳамин ниҳол даркор аст ба мо дар тамос бурояд. ман рақами телефонамро мемонам. дар паноҳи худо бошед, бо гурӯҳи ангур ва боғ бошед.